далелсанҷӣ ё дар аксар кишварҳо онро бо забони англисӣ фактчекинг мегӯянд, дар фазои расонаҳои чӣ ватанӣ ва чӣ хориҷӣ бо суръат ворид шуд. сабаби пайдоиши фактчекро коршиносон ба рушди техникаву технология ва паҳни зиёди хабарҳои бардурӯғ рабт медиҳанд. вале ҳадафи асосии кори далелсанҷ на ҷустуҷӯи дурӯғ, балки муайян кардани ҳақиқати далелҳо ва муқоисаи маълумотест, ки аз сӯи ин ё он ниҳод ва афроди шинохта паҳн ва ё эълон шудаанд. далелсанҷ барои санҷиши дурустии изҳорот танҳо аз маълумоти манбаъҳои боз, яъне расмӣ, васеъ истифода бурда метавонад. мавзӯи омӯзиши далелсанҷӣ изҳороти оммавии шахсони мансабдор ва маводи расонаҳо буда метавонад. танҳо он мавзӯъ ё объектҳое метавонанд барои далелсанҷӣ интихоб шаванд, ки ба меъёрҳои зерин ҷавобгӯ бошанд. якум, далелу арқом доранд. дуюм, ба таври оммавӣ паҳн шудаанд. сеюм, аҳамияти иҷтимоӣ доранд. ва ниҳоят, ба таври густурда дар расонаҳо ва ё дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гаштаанд. бояд гуфт, ки танҳо иттилоъ ва маълумоти аз манбаъҳои боз дарёфт шуда метавонад ҳамчун далел эътироф шавад. истифодаи манбаъҳои пӯшида ё беном қобили қабул нест, чун на ҳама изҳорот дар қолаби далелсанҷӣ метавонад мавриди омӯзиш қарор бигирад. масалан, далелсанҷӣ масъалаҳоеро, ки ба оянда нигаронида шудааст, ҳеҷ гоҳ мавриди санҷиш қарор намедиҳад. мисол, агар ягон шахси расмӣ бигӯяд, ки интизорем дар соли хониши оянда қабули довталабон дар донишгоҳҳо 20% меафзояд, инро наметавон санҷид, чун ӯ аз интизориҳои худ ҳарф мезанад, ки он бештар ба оянда нигаронида шудааст. ва ё баъзан вақт афроди расмӣ аз ибораҳои ба андешаи ман, фикр мекунам, ки, ба назарам ва ба ин монандро дар гуфторҳои худ истифода мебаранд, ки онҳо низ мавриди санҷиш қарор дода намешаванд. дигар ин ки вақте сухани боз ҳам ягон шахси расмӣ аз фарзияву тахмин иборат аст, он ҳам моли фактчек нест. нақшаи истеҳсоли пахта назар ба соли гузашта беш аз 15% афзуд. яъне дар ин ҷо низ ҳисобу китоби тахминӣ мавҷуд аст, на далели дақиқу рӯшан. натиҷаи далелсанҷӣ метавонад маводи журналистие гардад, ки дар шакли хабар, мақола, садо ва гузориши видеоӣ ё чандрасонаӣ таҳия гашта сохтори зеринро фаро гирад. нутқи айнан нақл шуда бо пайванд ба сарчашма. шарҳи ҷараёни санҷидани нутқ ё далел дар манбаъҳои кушода. ва ниҳоят, хулоса. хулоса яке аз ҷанбаҳои асосии далелсанҷӣ ва қисми ҷудонашавандаи он ба ҳисоб рафта, ҳар як маводи далелсанҷӣ бояд бо хулоса анҷом ёбад. вале агар ягон шахси маъруф ё хонанда бо хулосаи далелсанҷӣ розӣ набошад, баъд аз пешкаш намудани маълумоти зарурӣ, ки хулосаи моро инкор мекунад, он метавонад тағйир ёбад. масалан, барои муайян кардани хабаре, ки он дурӯғ аст ё рост, ба чанд нуктаи муҳим аҳамият дод. хабарро ҳамеша пурра мутолиа намоед. қабл аз паҳни хабар тафаккури интиқодиро ба кор дароред, яъне нахуст бисанҷед ва баъд паҳн намоед. ҳамеша манбаи аввалини хабарро ҷустуҷӯ кунед. манбаъ, ишора ё линкҳои дар хабар оварда шуда ва мақсади сомонаро омӯзед. ҳеҷ гоҳ маводро аз рӯи сарлавҳаи он баҳо надиҳед, балки таваҷҷӯҳ кунед, ки сарлавҳаи мавод ба муҳтавои он то куҷо мувофиқат мекунад. ба ному насаби муаллиф аҳамият диҳед. ба манбаъҳои номаълум ё анонимӣ бовар накунед. ба санаи нашри хабар диққат диҳед. ҳангоми истифодаи хабар аз шабакаҳои иҷтимоӣ боэҳтиёт бошед. кӯшиш кунед хабарҳои ростро аз дурӯғ фарқ карда тавонед ва ё бубинед, ки дар ин бора дигар расонаҳо чӣ навиштаанд. ва ниҳоят, ҳангоми зарурат метавонед ба коршиносону далелсанҷон муроҷиат намоед. ин ҳама захираҳои онлайнӣ метавонад шуморо то қадри имкон аз ҳар гуна хабару рӯйдодҳои фейкӣ ҳифз намояд.